нимаи дуюми рӯзи гузашта раиси шаҳри Турсунзода муҳтарам Сиҷовдин Саломзода як қатор ҷавонони фаъол аз қабили гирандагони идоракулии президентӣ ва раиси шаҳр инчунин иштирокчиёни мусобиқаҳои ҷумҳуриявию байналмилалиро ба ҳузур пазируфт. дар оғоз раиси шаҳр муҳтарам Сиҷовдин Саломзода гуфт ки имрӯз боз як нафар варзишгар бо ном Ҳоҷӣ Қурбон Маҳмадов аз шаҳри Турсунзода дар чемпионати Осиё ки бо иштироки 1000 нафар ҷавонон аз 30 давлати олам дар шаҳри Остонаи Қазоқистон баргузор шуд, иштирок карда дар мусобиқаи каратедо ҷои дуюмро ишғол кард ки ин боиси ифтихори миллати мо мебошад. раиси шаҳри Турсунзода муҳтарам Сиҷовдин Саломзода барои ба даст овардани пирӯзӣ Ҳоҷӣ Қурбон Маҳмадовро табрику шодбош намуда ба ӯ медал ва мукофотпулӣ тақдим намуд. نه تنها حاجی قربان بلکه تمامی خوانندگانی مکتب رقم 18 باید در صنف یک سر کرده تا صنف 10-11 در هر یک گوشه زندگیشون باید چمپیون باشند. یک جای من دخترکو، بچه‌کو، انا استادا همشون جمع شده از نام همون مرا متصدی کردن که محترم رئیس ما جوانای شهر ترسونزاده انا استادای ورزش شخصانی با ارومنده که از ورزش آبرو گرفتگی هستند همه خواهش کردند که البته حاجی قربان در حضور قبول کرده تبریک میکنی از نام هر کس مبارک شود عنوان شرکت. ҳоҷӣ Қурбон Маҳмадов дар мусобиқаҳои байналмилалӣ зиёда аз 20 маротиба иштирок карда 14 маротиба чемпиони ҷаҳон гардидааст. албатта кӯшишу ғайрат ва маҳорати касбии ҳар як варзишгар ба инобат гирифта мешаваду аз ҷониби ин ё он мақомот бо тӯҳфаҳои арзишманд қадрдонӣ мешавад. мо аз таърихи шашум ба ҷумҳурии Қазоқистон сафар кардем ба шаҳри Астана. аз ҷумҳурии Тоҷикистон мо 22 нафар будем. аз шаҳри Турсунзода бошад 3 нафар будем. мо дар онҷо зиёда аз 29 давлат иштирок карданд. ман дар онҷо дар вазни -55 кило баромад карда сазовори ҷои дуюм гаштам. хушбахтона имрӯз маро раис шаҳр даъват карданд ва табрик карданд ва ман боз мехоҳам ки тамрини худро зиёдтар карда ва парчамбардори миллати худ гардам. хеле аз он Маҳмадов Ҳоҷӣ Қурбон хурсандем ки дар онҷо ҷои дуюмро сазовор гашт. мисол якум рақибаш бо қирғиз буд ки дар он 3-0 онро мисол шикаст дод. раваи дуюмаш аз Индия буд ки барои он вай 6-0 онро шикаст дод ва полуфинале ки иштирок кард дар он ба Ҷапон мисол Ҷапонро ба шикаст дод ба финал баромад. дар онҷо дар он мусобиқаи Осиё дар финал бо Индонезия дар онҷо мисол 0-0 шуд. баъд аз ҳисоби флажокбардорӣ ки дар ин моҳ ҳаст дар ҳамон ҳисоби флажокбардорӣ 3 нафар дар вай 2 нафар дар Ҳоҷӣ Қурбон вай карданд ва чемпион шуд. Ҳоҷӣ Қурбон ҷои дуюмро сазовор гашт. раиси шаҳри Турсунзода дар фароварди ин нишаст гуфт ки пешвои миллат президенти муаззами кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҳар як ҷавони Тоҷикистон умедҳои нек доранд, зеро онҳо ободгари ватан ва парчамбардори миллату давлат мебошанд. вохӯрии раиси шаҳри Турсунзода бо варзишгарон ва ҷавонони фаъол хеле хотирмон доир шуда хотима ёфт.